فقط صدای امید الله نگهبان باشه. زنده باشید. نه خداوند شما را نگهبان باشه. از دقتون ابرتان الله نگهبان. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли бинандагоне ки алҳол моро тамошо карда истодаед. биё пешопеш барои ришам гап занам. бисёриҳо дар навори гузашта дашном доден, худованд ҳидоятон кунад. ришамро сабаб дар оне аст ки ман инҷа документ карда истодам, ба ҳамин сабаб ришамро гирифтам. ба ман ягон кас таҳдидам накардааст, ягон кас маро нагуфтааст ки ту ришатро бигир. ман танҳо барои документҳои худам рафта ришамро гирифтагӣ ҳастам. худованд умр дода бошад, боз мебарояд иншааллоҳ. хуб, мегзарем ба мавзӯи имрӯза. миннатдорӣ хума ба бародар Муин Ғафуров расонданӣ ҳастам ки бо мо ҳастӣ. раҳмат бародар, ба худат бурборӣ хоҳон ҳастем, дуогӯ ҳастем дар ҳаққат. ва ба бародар Назаров Азнаур миннатдорӣ хума расонданӣ ҳастам, дӯсти наздики ма ҳаст. раҳмат бародар ки бо мо ҳастӣ. ва ба ҳамаи бародароне ки бо мо якҷо дар зали Екатеринбург машқ мекарданд ва ҳамаи шумо дар миннатдорӣ хума расонданӣ ҳастам ки бо мо ҳастен. ба шумо чӣ гуфтанӣ ҳастам? фақат дар ҳаққтон дуо мекунем ки худованд бозам қуввататонро зиёд гардонаду сари душманонро бозам хам гардонед ва обрӯи ватану обрӯи исломро боло бардоред. ҳамеша дар ҳаққтон дуогӯ ҳастем. аз дасти мо чӣ хизмате ки ояд, мо дар хизмат тайёрем. алоқа кунед иншааллоҳ. хуб, якчанд секунда навораи бародарома мегузорам, тамошо кунед. صدای امید الله نگهبان باشه. زنده باشید. نه خداوند شما را نگهبان باشه. از دقتون ابرتان الله نگهبان. با دوست سلام علیکم. با دوست صدای امید چی گفتنی؟ سلام علیکم. صدای امید برادرم آقا با شما قطیته. گپای ما را میانت فقط با خوش برادرم. پروفای خوش اومدی کنی. صورت صدای امید. ман худ дар ҳамин роҳ ҳастам. мисол дар ҳамин бои бесоил машқ мекунем, аммо бой намебироем. лекин мехоҳам ки ба эсои ҳамин тоҷика ман дастгирӣ кунам. худо хоҳад ҳар як кадомиша рӯзҳои наздик суҳбати озод даъват мекунем, бо онҳо суҳбат мекунем аз наздик ва аз онҳо мепурсем ки чӣ мехоҳанд. чизе ки хоҳанд ҳаракат мекунем ки яъне ки спонсорӣ кунем ҳамин бародароро. каме ҳам ки бошад обрӯи ватан аст, обрӯи исломи мо ҳаст. такрорам шава як бор дига миннатдорӣ хума ба бародар Муин Ғафуров ва Назаров Азнаур ва ҳамаи бародароне ки дар он зал иштирок карда истоданд расонданӣ ҳастам. ва ба маълимон, ба устоз миннатдорӣ хума расонданӣ ҳастам ки як рӯз буд ё ин ки 10 рӯзу чанд рӯзе ки буд бо шумо будам. раҳмат, шумо ҳам устози мо ҳастем. ба шумо бурборӣ хоҳон ҳастам. аз тарафи мо ягон хизмат бошад, устоз Назаров Азнаур, Муин Ғафуров ва ҳамаи бародаро, мо дар хизмат тайёрем бародарҷоно. бозам худованд нигҳбонатон бошад ки бо мо ҳастен. дар амони Аллоҳ.